салом бинандагони гиромӣ, барномаи мавзӯи рӯз аст аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо. имрӯз дар барнома масоили мавриди таҳлил, омӯзиш ва баҳрабардорӣ қарор мегиранд, ки аз мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо намояндагони аҳли ҷомеа, фаъолон ва ходимони дин аз 9 марти соли 2024 бармеоянд. бо ин мақсад ҳоло ҳамсӯҳбати мо ҳастанд Хоҷа Мурод Сафарализода, номзади илмҳои сиёсӣ, декани факултети фалсафаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. Ҳамин мулоқоте, ки пешвои миллат анҷом доданд, маҷмӯан як мулоқоте буд, ки дар шароити кунунӣ бисёр саривақтӣ буд. Ба ин манзур, ки масъалаҳои мавриди баррасӣ қарор дода шуданд аз ҷониби пешвои миллат, ки ҳам ба ҳамгироии тамаддунҳо равона шуданд, ҳам ба поидории сулҳи башар равона шуданд, ҳам ба он арзишҳое, ки бегона ҳастанд дар ҷомеаи Тоҷикистон ва умуман аз доираи ҷое, ки чорчӯбаи фаҳмишҳои илмӣ, ахлоқи баланди инсонӣ берун ҳастанд, бегона ҳастанд, ба ҳастии инсоният, умуман ба ҳаёти мадании инсоният хатар эҷод мекунанд, зудуда нашаванд, пок нашаванд, полуда нашаванд. воқеан ояндаи инсонро ба чолишҳое рӯбарӯ мекунанд, ки ин чолишҳо метавонанд сарнавишти инсонро ба таври манфӣ тағйир диҳанд. ба ин манзур бисёр хуб аст, ки муҳимият ё ин ки мақсади асосии ҳамин мулоқотро пеш аз ҳама мавриди таваҷҷӯҳ кунем. ташаккури бисёр. воқеан ҳам мулоқоти сарвари давлат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки рӯзи 9 марти соли ҷорӣ бо фаъолону олимону намояндагони дин ё ходимони дин баргузор гардид, ба яке аз масъалаҳои хеле муҳим ва яке аз масъалаҳои хеле мубрам, ҳатто доғи рӯз гем хато намекунем, бахшида шуда буд. мулоқоти навбатии сарвари давлат идомаи мантиқии паёми сарвари давлат аст, ки 28 декабри соли 2023 баён гардида буд. чаро? вақте ки ба мақсади баргузории ин чорабинӣ назар афканем, ё ин ки хоҳем фаҳмем, ки чаро сарвари давлат маҳз дар чунин мавзӯъ, дар чунин масъала истода суҳбат оростанд, мулоқот баргузор карданд ва чӣ зарурат дорад. бубинед, инҷа масъалаҳои гуногуне ҳаст, ки онҳо бояд ба айнобат гирифта шаванд. якум ин ки агар мо робитаи ҳамин мулоқотро бо паёми ҳамин баргузоршудаи қарибулвуқӯъ, ки моҳи декабр ироа гардида буд, нишон диҳем, нигоҳ кунед, дар паёми навбатии сарвари давлат масъалаи рушди сармояи инсонӣ дар маркази диққат қарор дошт ва рушди минбаъдаи кишвар, рушди соҳаҳои гуногуни ҳаёти мамлакат ва беҳтару хубтар кардани сатҳу сифати зиндагии мардум, аз ҷумла таҳкими пояҳои давлатдорӣ, аз ҷумла ҳимояи озодӣ ва истиқлолияти давлатии Тоҷикистон, аз касбият, аз дониш, илм ва тахассусмандии насли ҷавон ва мутахассисони ҷавон вобаста куноида шуда буд ва таваҷҷӯҳи сарвари давлат ҳам ба ҳамин равона шуда буд, ки мо дар шароити имрӯзае, ки рушди илму техника бо суръати хеле баланд ба амал омада истодааст, бояд ба омӯзиши ҳамин илмҳо, ҳамин технологияҳо машғул шавем ва мутахассисони ояндаро низ бояд дар ҳамин рӯҳия омода кунем, то ки онҳо тавонанд дар соҳаҳои гуногун рушду инкишофро ба амал бароварда тавонанд. таваҷҷӯҳи сарвари давлат, диққати сарвари давлат ба он равона шуд, ки хурофотпарастӣ, ҷаҳолат ин дар муқобили илм меистад, дар муқобили дониш меистад, дар муқобили маърифат меистад ва на танҳо дар муқобили маърифат меистад, балки барои рушди илм, барои рушди дониш, барои рушди соҳаҳо монеа эҷод мекунад. аз ҳамин хотир ҳамин гӯем ки мундариҷаи баромади сарвари давлат ва тамоми муроҷиатҳои сарвари давлат ба он нигаронида шуда буд, ки агар мо хоҳем, ки дар оянда кишвари мо боз ҳам рушду инкишоф биёбад ва истиқлолияти давлатии мо хубтару беҳтар ҳифз шавад, пояҳои давлатдорӣ худамонро мустаҳкам кунем, мо бояд аз хурофот даст кашем,
ба қавли устод Рудакӣ мегӯяд ки ин ҷаҳонро нигар бо чашми хирад, яъне ки мо бояд ки акнун он дигаргуниҳоеро ки дар муҳити мо ба амал омада истодааст, дар минтақаи мо ба амал омада истодааст, дар минтақаи Осиёи марказӣ, умуман Осиёи миёна, дар дигар гӯшаву канори олам мисли низоҳо рафта истодааст, бархурди фарҳангу тамаддунҳо рафта истодааст, чӣ гунае ки дар баромади худи сарвари давлат ҳамин чиз ишора шуд. Истифодаи ифродгароӣ, тундгароӣ, сиёсишавии дин ба манфиати як қатор давлатҳо сурат гирифта истодааст. خب جلب جوانان با صف همه گونه تشکیلات‌های تروریستی و اکستریمیستی صورت گرفته شده است. نظر فریبی و هجوم‌های اطلاعاتی و ایدئولوژی و تشکیل بی‌ترتیبی‌های سیاسی و انقلاب‌های رنگه همگی که به خاطر پیاده کردن منفعت‌های خود همان دولت‌ها هستند. اینو واقعیت‌های امروزه هستند که ما این رو دیگر نمی‌توانیم همون نادیده گیریم. یعنی ما باید اینها رو چکار کنیم؟ با چشم خرد نگریم. ما باید برای حفظ این دولت چکار کنیم؟ کمر همت ببندیم. وگرنه در طول تاریخ صدها بار واقعه‌های زیادی رخ دادند که در نتیجه بی‌طرفی ظاهر کردن، بی‌پروایی ظاهر کردن، توجه نکردن به واقعیت‌ها، مد نظر نمودن یا اینکه انکار نمودن این تهدید و خطرها عاقبت به فلاکت ملی و فاجعه ملی آورده رسانیده است. یعنی سبب از بین رفتن دولت آنها شده است، از دست رفتن دولت آنها شده است و سروری دولت هم میخواهد به جامعه تاجیکستان بخصوص به جوانان و فعالان مراجعت کند و از موجودیت تهدید و خطرهای زمان معاصر، تهدید و خطرهای نوین که درک نمودن آنها کمی دشوار است، جامعه را آگاه سازد و این چیز را من در برآمدی سروری دولت که من به واسطه در این ملاقات شرکت داشتم احساس نمودم که چقدر با یک جدیت، چقدر با یک مسئولیت بلند دولتداری و حسی بلند ملی بیان نمودن که واقعا هم چه از این باعث دستگیری است و باعث ترغیب و تشویق پیگیرانه است، باعث پیوسته شرح و توضیح دادن همین نکته های مهم این مسئله است. واقعا اون تهدید و خطرهایی را که سروری دولت در ملاقات خود بیان نمودند، این تهدیدها ارزش هستی دارند و امروز کم نیستند ناآشنایان ملت تاجیک و یک گروه سوبیکت های نظام مناسبت های بین الخلقی که منفعت های خود را از همه گونه دولت، از همه گونه استقلالیت، از همه گونه ملت بالا میگذارند و کوشش میکنند که به هر راه و واسطه‌ای که نباشد، به هر قیمتی که نباشد، چی توسط جنگ است، چی توسط نزاع است، چی توسط دیگر واقعه و حادثه ها، اونا منفعت های خودشون رو حمایت کنند. و فقط اینجا من میخواهم یک چیز رو گویم که این من باوری کامل دارم که خواهش سروری دولت هم همین است که مردم، جوانان به ماهیت این مسئله درک کنند. این واقعیت این است که هر یک ملت یا برای هر یک ملت از همه ارزش والا در برابر استقلالیت دولت آنها است. البته دولت به استقلالیت که وجود داشته نمیتواند، ولی دولت آنها است. برای چی؟ برای اونه که در جایی که ما میبینیم دولت هست، ملت ها در آسایش هستند، در آرامی هستند. در جایی که دولت استوار دارند، ملت ها در حال آزادی هستند، آنها در حال رفاه هستند و سطح خوبی زندگی دارند، زیرا که دولت آنها را حمایت میکند و هر یک ملت را دولتش حمایت میکند، کسی دیگر و چیزی دیگر حمایت کردن نمیتواند. و امروز ما دیده ایستادیم در جهان معاصر عین حال در همین شب روز دیده ایستادیم که یک قطار ملت ها با خون آغشته هستند، چون یا دولت ضعیف دارند یا عموما دولت ندارند یا اینکه یک سروری زیرک ندارند، خردمند ندارند که برای تحکیم دولتداری آنها کارنمایی ها انجام دهند و از همین ضعیفی دولت آنها منفعت داران، سوبیکت های منفعت دار و یک قطار دیگر نیروها سوء استفاده نموده یا کشور آنها را به میدان حرب و ضرب تبدیل دادند یا از حساب آنها تروریست آماده میکنند یا آنها را استثمار میکنند، بایگری آنها را به یغما میبرند و غیره و هاکذا و هاکذا. من دیگر یادآوری نمیکنم واقعه و حادثه ها را، چون که همه دیده ایستاده است توسط رسانه ها که در یک قطار گوشه و کنار عالم چه واقعه ها رخ داده ایستادند. سبب این ضعیفی دولت آنها است. برای همین امروز که ما با شرافت سیاست پیشگرفته سروری دولت صاحب یک دولت
муқтадир шудем, соҳиби давлати дорои пояҳои устувор шудем, соҳиби давлате шудем ки амнияти моро, бехатарии моро, суботи моро таъмин карда истодааст. мо бояд ки чикор кунем? Барои ҳифзи ҳамин давлат бояд ки камари ҳиммат бубандем. Сарвари давлат ҳам таваҷҷӯҳи худашро ба он равона карда буд ки ин дастоварде ки мо дорем дар тӯли солҳои истиқлолият, худи истиқлолияти давлатӣ, давлатдории миллӣ ва як давлате ки имрӯз манфиатҳои халқро ҳимоя карда истодааст, бахусус амнияту бехатарии онҳоро ҳимоя карда истодааст, дар ҳоли чӣ гӯем бо хавфу хатарҳо рӯбарӯ шуда истодааст ва мутаассифона дар баъзе ҳолатҳо аз ноогоҳии худи шаҳрвандони кишвар ҳамин кор шуда истодааст. ва як чизро инҷа ман гуфта мегузарам ки барои исботи воқеияти ҳамин ҳақиқат ба кор меравад. ҳар як давлат системаи таъмини амнияти худашро дорад, низоми таъмини амнияти худашро дорад ва дар низоми таъмини амнияти ҳар як кишвар дар баробари давлат, дар баробари мақомоти давлатӣ, ниҳодҳои давлатӣ, инчунин ниҳодҳои ҷамъиятӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва шаҳрвандони кишвар низ дохил мешаванд. ва аз ҳамин хотир ҳар як сокини кишвар, ҳар як шаҳрванде ки дар роҳи хиёнат ба манфиатҳои миллии кишвари худаш, дар роҳи хиёнат ба ватани худаш огоҳона ё ноогоҳона вақте ки ворид мешавад, ин маънои онро дорад ки аз ҳамин низоми таъмини амнияти кишвари худаш аллакай берун шудаасту дар низоми таъмини амнияти як кишвари дигар, кишвари бегона ворид шудааст. ва ин чизро бояд ки сокинони кишвар, шаҳрвандони кишвар бояд чикор кунанд? Дарк кунанд. ин бисёр чизи муҳим аст, бисёр масъалаи муҳим аст. аз ҳамин хотир дар қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тарбия ва тандурустии шаҳрвандон як мафҳум аст, айнияти шаҳрвандӣ. он чи ки шумо гуфтед айнан ба ҳамин мафҳуми қонун вобастагӣ дорад. яъне айнияти шаҳрвандиу бегона мешавад, ба воқеияти ҳастию мувофиқат намекунад, аз консепсияи низоми идоракунӣ берун мешавад, манфиатҳои ғайрро пуштибонӣ мекунад. ҳамин аст мақсади ҳамин мафҳумам дар қонуни мазкур ин аст ки бояд шаҳрванд айнияти шаҳрвандии худро ба арзишҳое ки дар он ҷомеа зиндагӣ мекунад созгор мувофиқ намояд. баъд дар ҳошияи ҳамин сухан як чизи дигарам ишора карда гузарем ки акнун як шароите фарорасидааст ки ҳам зуҳури таҳдиду хатарҳои нав аз як тараф, аз ҷониби дигар худи масъулияти давлатдории миллӣ ва соҳибистиқлолӣ як воқеиятро ошкор мекунад ва нишон медиҳад дар асоси таҷрибаи давлатҳои дигар ё ки миллатҳои муваффақе ки садсолаҳо пеш истиқлолият ба даст оварданду ба давлатдорӣ шурӯъ карда буданд. яъне дар таъмини амният, дар ҳифзи субот, дар ҳифзи бехатарӣ, дар ҳифзи манофеи миллӣ, дар ҳифзи пояҳои давлату мустаҳкам кардани пояҳои давлат, худи давлат дар танҳоӣ дар шароити имрӯза ба муваффақиятҳои назаррас ноил намешавад. яъне дар баробари давлат бояд ки шаҳрвандон низ чикор кунанд, масъулият ҳис кунанд, ширкат варзанд. яъне як мантиқи ҷомеаи демократиям, мантиқи ҷомеаи дунявиям ва мантиқи давлати миллиам ин аст ки давлат ба миллат, ба шаҳрвандон аллакай хизмат карда истодааст. онҳо хоб ҳастанд, шаб давлат ҳамчун посбони шабона амнияти онҳоро, бехатарии онҳоро таъмин мекунад. давлат барои онҳо қонунҳое қабул мекунад ки ба манфиати онҳо аст, волояти қонунро таъмин мекунад, барои рушди соҳаҳои гуногун чораҷӯӣ мекунад. дар баробари ин шаҳрвандон низ бояд ки масъулият ҳис кунанд ки давлатеро ки ба манфиати онҳо аст бояд ҳифз намоянд ва дар ҳифзи марзу бум, дар ҳимояи ватан, дар ҳимояи манфиатҳои кишвар, дар ҳимояи манофеи худи давлат ки тамоми хушбахтии миллат аз он вобаста аст, бояд ки бетарафӣ накунанд, бояд ки ҳама чикор кунад, дар кадом соҳае ки кору фаъолият накунад, бояд ки саҳми худро гузорад. бахусус ҳамин мулоқоте ки баргузор шуд, ҳамин проблемаи мафкуравӣ буд, яъне ба ҳуҷумҳои иттилоотиву идеологӣ, ба мағзшӯӣ, ба тарғибу ташвиқи ифротгароӣ бояд ки беэътиноӣ зоҳир накунад, чунки инҳо таҳдидҳое ҳастанд, инҳо хатарҳое ҳастанд ки ба пояҳои давлат зарар мерасонанд, зиён мерасонанд ва пояҳои давлатдории моро метавонанд ки заиф гардонанд. аз ҳамин хотир ман ба чунин хулоса омадам ки сарвари давлат аввал ин ки мехоҳад ки ҷомеаи мо аз мавҷудияти як зумра таҳдиду хатарҳои пуриқтидор
огоҳ шаванд, ҳамин таҳдидҳоро эътироф кунанд ва зарару зиёни онҳоро ба пояҳои давлати миллӣ эътироф кунанд. ва дуюм ин ки таҳдидшиносӣ дар шароити давлатдории миллӣ ин рукни муҳими мафкураи миллӣ ва мафкураи давлатиро ташкил мекунад. ва ҳамин як шуъуре ёки як мафкураи давлатмеҳварӣ ки тамоми манфиатҳои худро нисбат ба манфиатҳои давлатӣ поён гузоштан ва манфиати давлатро дар мадди аввал гузоштан, ин як мафкураи давлатмеҳварӣ аст ки барои рушди минбаъдаи мамлакат чикор мекунад, мусоидат мекунад. аз ҳамин нуқтаи назар он масъалаҳое ки матраҳ шуданд, мулоқоте ки баргузор шуд, ман фикр мекунам ки ин бисёр масъалаи чӣ буд, мубрам буд, доғи рӯз буд ва ҳамзамон саривақтӣ буд ки мо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба хусус зиёиён ҳамарӯза ба таҳлилу шарҳу тавзеҳи паҳлӯҳои он машғул ҳастем. То ин дама мо дар атрофи ин таҳдидот суҳбат мекардем, аммо имрӯз онро бо қотеият ва онро бо як ҷиддият чикор карда истодаем, таҳлилу баррасӣ карда ба ҷавонон, ба қишрҳои гуногуни ҷомеа фаҳмонида истодаем. ташаккури зиёд. чанд чизро аз гуфтаи шумо қайд кардан ба маврид аст. Якум ин ки давлат набояд дар танҳоӣ мубориза барад алайҳи таҳдидҳо, чунки воқеан аз тасмимҳои инфиродии мо низ вобастагӣ дорад. ва ин ки гуфтед ҳамин фаҳмиши давлатмеҳмарӣ дар зеҳни ҳар яки мо бояд бошад ки мо дар ҳар ҷое бошем манфиатҳои давлатро дифоъ кунем, ҳимоя кунем. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамон таърифи Арасту. албатта давлат беистиқлолият вуҷуд дошта наметавонад. яъне ҳастии давлатро истиқлолияти ӯ бозгӯй мекунад. ва имрӯз аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид танҳо ҳамон давлатҳои субъекти муносибатҳои байналхалқӣ ҳастанд ки онҳо соҳиби истиқлол ва эътироф шуда ҳастанд. ва Арасту чӣ мегӯяд? Арасту мегӯяд давлат ин иродаи ё ин ки дар давлат иродаи озоди сиёсии миллат ё халқ таҷассум мешавад. ва чун давлат манфиатҳои миллатро, халқро дифоъ мекунад, ҳимоя мекунад, пас мутақобилан бисёр судманд аст ки миллат низ дар шакли инфиродӣ ва он иттиҳодиёи ҷамъиятӣ пуштибони арзишҳое ки пояҳои ҳамин давлат бошанд, ки истиқлолияти давлат пойдор бошад. хуб, мегузарем ба масъалаи дигар. бисёр хуб гуфтед дар масъалаи имкониятҳои зеҳнӣ ё ин ки рушди зеҳнӣ ё нерӯи инсонӣ. имрӯз дар ҷомеаи ҷаҳон тибқи таҳлилҳо, назарсанҷиҳо ва таҳқиқоти донишмандон ченаки асосии тавонмандии ҷомеаҳо ҳамин зарфиятҳои зеҳнӣ аст. мафкураи миллӣ аст, мафкураи давлатдорӣ ҳаст ё ин ки давлатсозӣ аст ки ба арзишҳои ҷомеаи дар ҳоли рушд қарор доштаи ҷомеаи мутамаддини инсонӣ созгор бошад, посухгӯ бошад, мувофиқ бошад. ва чанд масъалаеро ки инҷо баррасӣ кардед аз мулоқоти пешвои миллат, биёед ба ҳамин нукта таваҷҷӯҳ мекунем ки имрӯз кадом таҳдидҳое ё ин ки хатарҳое бештар ба озодии миллатҳо, истиқлолияти давлатҳо дар маҷмӯъ таҳдид мекунанд ки эмин мондан аз онҳо ё ин ки мубориза бурдан ба муқобили онҳо вазифаи ҳар кадоми мо метавонад бошад. ташаккури бисёр. ба муҳтаво мундариҷаи суханронии сарвари давлат агар назар афканем, дар худи баромаду суханронии сарвари давлат як қатор таҳдидҳо садо доданд. биёед аввал ба худи мундариҷаи ҳамин мулоқот назар афканем. ба кадом масъалаҳо бештар таваҷҷӯҳ карданд сарвари давлат? бибинед, якум дар бораи хавфу хатари ифротгароии динӣ суҳбат карданд ва онро яке аз таҳдидҳои воқеӣ ба пояҳои давлатдории навини тоҷик номиданд ки ин бебаҳс аст, ин ҳеҷ ҷои баҳс надорад. на танҳо миллати мо ё ҷомеаи мо, балки дар маҷмӯъ тамоми инсоният имрӯз аз ифротгароии динӣ азият кашида истодаанд, чун ифротгароии динӣ имрӯз ба як олоти муборизаҳои сиёсӣ ва муборизаҳои геополитикӣ чӣ шудагӣ аст, табдил ёфтагӣ аст. ба ҳамин хотир ин дигар воқеияти бебаҳс аст ва инро бояд ки ҳамагон, яъне ҳамаи қишрҳои ҷомеа бояд эътироф кунанд. Якум масъалае ки матраҳ шуданд ин ифротгароии динӣ буд.
масъалаи дуюме ки дар ҳошияи ҳамин таҳдид пайдо мешавад ё ки замина ба вуҷуд меоварад барои пайдоиши экстремизму терроризму тавсеаи ифротгароии динӣ ин сиёсикунонии дин аст. Яъне аз ҷониби як зумра нерӯҳои манфиатдор сиёсӣ кунонидани дин аст ки ин воқеан ҳам ба оқибатҳои бисёр ногувор оварда мерасонад, бахусус барои ҷомеаҳое ки осебпазиранд. Осебпазирии ҷомеа дар чӣ ифода меёбад? Дар он ифода меёбад ки набин нафаре ки хурофотпараст аст, дар ҷаҳолат мондааст, ин аз лиҳози мафкуравӣ осебпазир аст. Барои ҳамин чанд фисади ҷомеаро ё чанд фисади ҷавононро агар ҳамин ҷоҳилон ё ки хурофотзадаҳо ташкил кунанд, ин аллакай қишри осебпазир маҳсуб меёбад. зеро ки нафаре ки дониш дорад, бахусус дониши илмӣ дорад, аз донишҳои замони муосир дастовардҳои илм бохабар аст, ӯ аллакай ба қавле ки мегӯянд дониш андар дил чароғи равшан аст ва аз ҳама бад бар тани ту ҷавшан аст, ӯ ба қавле ҷавшан дорад. ба ӯ дигар ин гуна таҳдиду хатарҳои ки ҳуҷумҳои идеологию мафкуравӣ таъсире надорад. ӯ аллакай ҳолати ҳимоятшавандагии мафкурааш таъмин аст. аз ҳамин хотир проблемаи сиёсикунонии дин имрӯз барои ҷомеаҳое ки аз ҳамин лиҳоз осебпазирӣ доранд бисёр таҳдиду хатари ҷиддӣ дорад. ба ҳамин хотир буд ки сарвари давлат дар идомаи суҳбати худаш баъдан дар атрофи хурофотпарастӣ ҳам хеле зиёд истода гуфтанд. хурофотпарастӣ дур шудан аз илму дониш, даст кашидан аз илмомӯзӣ, сарфам нарафтан ба воқеиятҳои замони муосир, ино албатта барои пеш аз ҳама худи ҳамун инсон, барои худи шахс хатарнок аст дар шароити имрӯза ва баъдан барои ҷомеа, барои давлат хатарнок аст. Як чиз аст ки бояд ҳамагон дарк кунанд ки он суръатеро ки рушди илму техника имрӯз дорад, он суръатеро ки дорад, дониши инсониро ҳар як 4 сола тибқи нишондоди олимон ва таҳқиқотҳои илмӣ ҳар 4 сола кӯҳна мекунад. ба қавли ҳар як 4 сола дониши инсоният як маротиба зиёд мешавад, чун дастовардҳои нав, кашфиётҳои нав, ихтироотҳои нав, донишҳои нав ба вуҷуд омада истодаанд. Илм пеш рафтааст, иқтидори эҷодӣ ё ин ки иқтидори кашшофии илм зиёд шудааст. ва ба ҳамин хотир мо агар имрӯз ба илмомӯзӣ машғул нашавем, ба хондану ба мутолиаву ба аз худ кардани донишҳои нав машғул нашавем, аллакай ин худ маъноеро дорад ки баъди 4 сол, ҳеҷ набошад баъди 10 сол донишҳое ки мо дорем аллакай кӯҳнашудаи корношоям мешавад. албатта вақти дониш кӯҳна шуд, дониш корношоям шуд, дигар худи ҳамин хурофот ҳамин донишҳои кӯҳнашудае ҳаст ки дар воқеияти замона чи аст созгор нест. онҳо дар рушди соҳаҳо ҳеҷ фоидае надоранд ва ҳеҷ мусоидат карда наметавонанд. ва аз ин бояд ки зуд инсон чӣ кор кунад, дур шавад, даст кашад ва ба он арзишҳо, ба он донишҳое рӯ биёрад ки барои хубтар шудани ҳаёти шахсии ӯ, барои расидан ба орзуву умедҳои ӯ мусоидат мекунад ва умуман дар маҷмӯъ ба стратегияҳои давлатӣ, ба ормонҳои миллӣ мутобиқат мекунад, ба онҳо бояд рӯ оварад. барои ҳамин проблемаи хурофотпарастӣ, ҷаҳолат, баъдан дар заминаи ин чизҳо пайдо мешавад тақлид ба фарҳанги бегона, қабул намудани фарҳанги бегона ё дар зери таъсири ҳуҷумҳои фарҳангӣ осебпазир шудан, ино албатта дар зери таъсири хурофотпарастӣ ва ҷаҳолат пайдо мешавад. бинед инҷа агар аз рӯи ҳамун категорияи фалсафии сабабу натиҷа таҳлил кунем, худи ҳамин баромади сарвари давлат тавре таҳия шуда буд, тавре сурат гирифт ки масъалаҳо бо тартиби мантиқӣ пай дар пай баррасӣ шуданд ки якеаш сабаби пайдоиши дигареаш, якеаш сабаби пайдоиши дигареаш мешавад. ифротгароӣ албатта таҳдид аст, ифротгароии динӣ хатар дорад барои ҷомеаи мо ва аз тарафи созмонҳои террористӣ экстремистӣ тавсея дода мешавад, паҳн карда мешавад, аммо зери таъсири сиёсикунонии дин имрӯз ифротгароӣ, ташкилоти террористӣ пайдо шудааст. бубинед сабаб чи аст, натиҷа чи аст ва киҳо бештар ба ин созмонҳо мегараванд ё ки фирефтаи ҳамин созмонҳо мешаванд. онҳое ки хурофотпараст ҳастанд, онҳое ки донишҳои кӯҳна доранд, онҳое ки ҷоҳил ҳастанд, дар ҷаҳолат мондаанд, яъне ки аз илму дониш дур мондаанд бо сабабҳои гуногун ва дар натиҷа натиҷаи дигараша бинед зери таъсири ин омил пайдо мешавад тақлид ба фарҳанги бегона,
зери таъсири ҳуҷумҳои фарҳанги бегуна қарор гирифтан ва ғайра ва ғайра ва ҳоказо. ин занҷирае ҳаст ки занҷираи таҳдиду хатарҳо номидан мумкин аст инҳоро пеш аз ҳама ва наҷоти миллат ҳам, наҷоти ҷомеа, наҷоти давлат ҳам дар чунин шароити ҳассос тавассути илм аст, тавассути дониш аст ки дар охири суханронии сарвари давлат як фосилаи хеле зиёд ба муддати қариб 20-25 дақиқа ба ҳамин масъала бахшида шуд, ба масъалаи ба таълиму тарбияи ҷавонон диққати ҷиддӣ зоҳир кардан ва ба илмомӯзии онҳо таваҷҷӯҳ зоҳир намудан, онҳоро аз ҷаҳолат дур кардан, онҳоро огоҳ намудан ва ба ҳаёти гӯем ки чист як ҷомеаи мутамаддин созгор кунонидани ҳаёти онҳо, рафтори онҳо, ино масъалаҳое буданд ки барои чӣ гӯем пешгирии ҳамин гуна таҳдиду хатарҳо чӣ кор мекунад, мусоидат мекунад ва ҳамзамон дар дурнамо таҳкими суботи сиёсӣ ва таҳкими пояҳои давлатдории миллии моро кафолат медиҳанд. Ва дар ҳамин ҳошия як чизро агар аз ҳаёти ҷамъиятӣ ёдоварӣ кунем, бубинед хурофотпарастӣ мегӯем ё ки рафторҳое ки ба замона мувофиқ нестанд ки сабаби дар ҷаҳолат мондани ҷавонон мешаванд. Масалан монеа шудан ба таҳсили ҷавондухтарон. Як гап аст, бубинед инҷа як гап аст. мегӯянд ки агар мо писари худамонро тарбия кунему соҳиб маълумот кунем, дар натиҷа мо соҳиби як писари соҳиб маълумот мешавем. агар мо духтари худамонро тарбия кунему соҳиб маълумот кунем, дар натиҷа мо соҳиби миллати соҳиб маълумот мешавем. яъне ба таҳсил фаро гирифтани албатта ҳамаи ҷавонон шарт аст, муҳим аст, аммо занҳо бояд ки бештар ба таҳсил ҷалб шаванд, чун зан тарбиятгар аст, зан модар аст, зан идома диҳандаи насл аст ва зан ҷанбаи меҳру муҳаббат аст ва тамоми муваффақияти мардҳо низ аз занҳо вобаста аст. аз муҳити психологии хона вобастагии калон дорад ки дар тӯли рӯз шавҳари ӯ, фарзандони ӯ дар берун бо чӣ гуна рафтор, бо чӣ гуна муносибат чӣ мекунанд, кори худро оғоз мекунанд. ин бисёр аҳамияти калон дорад ва ҳамин хотир сарвари давлат ҳам ба масъалаи монеа шудан ба таҳсили ҷавондухтарон истода ҳарф заданд ва гуфтанд ки ба ин кор бояд ки мо хотима диҳем ва ҳамин қонуне ки бо ташаббуси сарвари давлат қабул шудааст, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, албатта мақсадаш ҳам ҳамин аст ки мо тавассути ҳамин қонун як қатор одатҳои нохуби худамонро чӣ кор кунем, аз худ дур кунем. бахусус ман ҳамин бепарвоӣ зоҳир кардан ба тақдири фарзандамон, бахусус беэътиноӣ зоҳир кардан, бетарафӣ кардан нисбат ба тақдири фарзандон, бахусус ҳамин монеа шудан дар таълими ҷавондухтарону фарзандони худ. ино албатта масъалаҳое буданд ки тавассути ин қонун чӣ мешаванд, танзим карда мешаванд ва вазъият тағйир дода мешавад. албатта дар мулоқоти худашон сарвари давлат дар бораи ин қонун ҳам каме суҳбат карданд, ёдовар шуданд, аммо дар атрофи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим низ хеле зиёд истода ҳарф заданд. ва бубинед ман дар бораи қонуни танзими анъана ва ҷашну маросимҳо чӣ гуфтанӣ ҳастам? гуфтанӣ ҳастам ки аввал ин ки ин кори хеле хубам буд, кори дурустам буд ки сарвари давлат ин иқдомро пеш гирифта буданд. ҳанӯз соли 2007 ин қонун бори аввал қабул шуда буд ва соли 2017 дар арафаи 10-солагӣ як мулоқоти хосае ҳам баргузор карданд бо аҳли ҷамоатчигии кишвар ва ба қонун бо дар назардошти дархости мардум, пешниҳоди мардум баъзан тағйири иловаҳо ворид карда шуданд. ин навбат ҳам бубинед дар мулоқоти худаш сарвари давлат ба ниҳодҳои дахлдор дастур доданд ки ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо бояд баъзан иловаҳо чӣ кор карда шаванд, ворид карда шаванд, чун ин тақозои замон аст. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим кишвари моро, ҷомеаи моро аз асрҳои 13 14 ба асри 21 ворид кард. бале. чаро? бубинед, инсон метавонад ки дар асри 21 қарор дошта бошад, аммо аз лиҳози мафкуравӣ мафкураи ӯ метавонад ки дар асри 12 13 қарор дошта бошад.
یعنی کدام ارزش‌ها کدام پرینسیپ‌ها او پیگیری کرده است و کدام دانش‌ها و کدام تصورات‌ها و کدام ارزش‌ها او اعتقادمند است. این چیزی بسیار مهم است برای معین کردن موقع انسان در فضا و وقت. از همین خاطر قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم ببینید بعضا مسئله‌های را تنظیم نمودند که اینها واقعا هم خاصی رفتار آدمان عصرهای 13 و 14 بود. ببینید در عصر 21 نخود آدم 2 سال 3 سال پسنداز کند در یک روز آن را چیکار کند صرف کند، یا آن چیزهایی را که به دین عموما ربط ندارند مثل مراسم‌های دینی هستند و بعضا رسم و رسوم‌های بودند به دین ربط ندارند و ایرا به طور سنئی در طول 50-60 سال اخیر یا 100 سال اخیر بعضی دایره‌های منفعت‌دار همراه کردند مردم مثلا درک نکنند در عصر 21 و این تفکری درک نکننده درک نشونده یا تفکری صرف هم نرفتن با واقعیت این خاصی هم عصرهای 12 و 13 بود که آدمان در آن دوره نه اینترنت داشتن نه تلویزیون داشتن نه کتاب میافتن مطالعه کنن. با همین خاطر این قابلیت تحلیل کردن خبر دسترس کردن صرف هم رفتن با واقعیت ها رو نداشتن. عصر 21 این عصر اطلاعاتی است پیش از همه. ببینید سروری دولت چقدر برآمد ها سخنرانی ها میکنه در عصر 21 وقتی که انسان با مثل آدمان عصر 13 و 14 رفتار میکند این معنی رو دارد که توسط همین قانون ما گویا چیکار کردیم جامعه رو از لحاظ مفکوروی از عصر 13 14 با عصر 21 وارد کردیم که در سرگاه همین انقلاب فکری همین انقلاب فرهنگی و همین گویم که تشبوس سازنده جمهوری تاجیکستان پیشوای معظم ملت ایستاده است. واقعا هم من خیلی که ما پیشتر هم قید کردیم خرافات، جهالت، بیسوادی، دور شدن از علم و دانش اینا نه تنها خود انسان رو محروم میکنند با فریبی یا که با دامی همین افراطگراها و تندگراها و آنهایی که میخواهند از آدمان همچون یک موادهای استفاده شونده همچون متریال استفاده کنند با دامی آنها میافتند بلکه بله آبروی دولت رو کاسته میکنند در عرصه بین المللی بلکه با پایه‌های دولت تاثیر میرسونند. ببینید امروز با تشبوس سروری دولت با تشبوس‌های سازنده سروری دولت در عرصه بین المللی تاجیکستان را همچون یک کشور تشبوسکار اعتراف کردند. علاقه تشبوس‌های سازنده، تشبوس‌های گلوبالی، تشبوس‌های گومانیستی که نه تنها به منفعت تاجیکستان است بلکه به منفعت بشریت است. پیشگیری کردن گرمشوی اقلیم، تغییریابی اقلیم، خب در مورد استفاده ثمرناک آب با وجود آوردن دیپلماتیای آب که همین با در نظر داشتی منافع طرفین صورت گیرد و عموما چاره‌جویی کردن در اطراف همین گونه تهدید و خطرها که انسانیت فردا اذیت نکشد. اینا تشبوس‌های بودند که سروری دولت واقعا هم توسط این تاجیکستان رو معرفی کرد در جهان همچون یک ملت صاحب تمدن آفر، یک ملت فرهنگی که نسبت به تقدیر دیگران نمیتواند بی‌طرفی کند. سرچشمه میگیرد سیاست پیشگیری سروری دولت از همون سخن‌های استاد سعدی شیرازی که میگه بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش یک جوهرند چو عضو به درد آورد روزگار دیگر عضوها رو نماند قرار. پس بعدامی همین گونه افراطگراها نفری که افتید این علاقه جاهل است در جهالت مانده است و از علم و دانش محروم مانده است و در خرافات غوطیده است. علاقه نه تنها بیگانه پرست شده است با فرهنگ بیگانه علاقه کیها گرویده است بلکه با افراط عقلی دست زده ایستاده است. ببینید با مادر خودش، با وطن خودش، با دولت خودش، با سرزمین اجدادی خودش تهدید کرده ایستاده است. یعنی این مسئله تا حد جدی است، تا حد تشویش آور است که با همین خاطر باید که تمام قشرهای جامعه، والدین، زویان، همه قشرهای جامعه باید که امروز با مسئولیت بلند دولتداری، با افتخار بلند ملی، با ماهیت دولتداری، با رسالت دولتداری باید که چیکار کنیم؟ یعنی که دقت کنیم، دقت ضروری ظاهر کنیم، سرسری مناسبت نکنیم و با مسئله شرح و توضیح همین تهدیدها باید که توجه ظاهر کنیم. و یک چیز را ما همچون تهدید شناس میگویم تا آن زمانی که تهدید اعتراف نشود آن را از بین برده نمیتوانیم، در مقابل وای ما غالب نمیشویم. و ببینید یک مفهوم رو سروری دولت استفاده کردن گفتن که تا آن زمانی که جامعه سرجمعانه یعنی به طور کلکتیوی به طور دست جمعی مبارزه نبرند در مقابل این تهدیدها بله ما با موفقیت‌های نظررس در این سمت نائل نمیشویم. و این واقعیت دارد. یعنی برای اونه که ما سرجمعانه مبارزه بریم یعنی که از یک گریبان سر براریم
гӯем ки ҳамин мустаҳкам кардани пояҳои давлати мо барои мо арзиши олӣ дорад. наҷоти мо аз иқтидори мудофиавии давлати мо, аз рушди давлати мо вобаста аст ва ҳар коре ки барои ин лозим аст мо мекунем ва ҳар нафаре ки ҳар касе ки нисбат ба давлати мо нияти бад дорад мо онро қабул надорем, онро маҳкум мекунем, онро душмани худ мешуморем ва ҳамин гуна якрайӣ, ҳамин гуна аз як гиребон сарбаровардан, сарҷамъона мубориза бурдан имкон медиҳад ки мо дар самти мубориза бо ин гуна таҳдиду хатарҳо муваффақ шавем ва ҳамзамон ормонҳои миллии худро дар амалия бубинем ва барои фарзандони худамон, барои насли оянда як ба қавли худи сарвари давлат як кишвари ободро, як кишвари тараққикардаро ба мерос гузорем. ташаккур. чанд нуктаро аз шарҳи шумо ман мехоҳам бозбинӣ кунам. аз сабаби дар ҷаҳолат мондан ҳатто изҳор доштед ки ба ифроти ақлӣ даст мезананд. бубинед, як нуктаро ман чанд бор таъкид кардам, мегӯям, ёдовар мешавам ва имрӯз ҳам ҳамин маврид аст. муҳаммад абдураҳмон дар китоби муқаддимаи идеяи миллӣ менависад ки шахсе ки гузаштаи худро инкор мекунад мерасад рӯзе ки бо сабаби ҷоҳилӣ, бесаводӣ, гумроҳӣ ин шахс ҳастии худро низ инкор мекунад. ҳастии мову шумо ки аст? ҳамун гузаштаи мову шумо аст, падари мову шумо аст, модари мову шумо аст, худи мо ҳастем. он нафаре ки муқаддастарин арзишҳои худро аз қабили падару модар, пайвандон, бародарон мехоҳад қурбони манфиатҳо кунад, албатта ин аз ин дида ифроти ақлӣ намешавад. ҳамин аст нуктаи максималиё ки дараҷаи баланди аз худ бегонашавӣ, аз худ дуршавӣ. дар бораи ба таълим фаро гирифтани махсусан духтарон суҳбат шуд. бубинем, пешвои миллат низ борҳо ин нуктаро таъкид мекунанд, аз ҷумла дар паёми шодбошияшон бахшида ба рӯзи модар ин нукта бар маъло ҳувайдо шуда буд ки мегӯянд ки бузургтарин олимон, донишмандон, сиёсатмадорони давр ва таърих ва баъдан низ парвардаи домони поки модар ҳастанд. ва миллати бузурги тоҷик аз он ифтихор мекунад ки модари тоҷик ба ҷаҳониён нобиғаҳо, мутафаккирон, алломаҳоро ҳадия кардааст. аз қабили Абулоҳи Рудакӣ, Ҳаким Фирдавсӣ, Абурайҳони Берунӣ, Сино, Алхоразмӣ ва омада то Садриддин Айнӣ Бобоҷон Ғафур, пешвои миллат муҳтарам Имом Алӣ Раҳмон ки имрӯз дар симои пешвои миллат тоҷиконро дар ҷомеаи ҷаҳон миллати соҳибтамаддун мешиносанд, миллати некрой мешиносанд, хайрхоҳ мешиносанд дар ҳаққи аҳли башар. хуб, мегузарем ба масъалаи дигар. изҳор шуд ки онҳое бештар фирифта мешаванд ба бозиҳои сиёсӣ, ба ташкилотҳои террористиву экстремистиву тундхӯву манфиаҷӯ дода мешаванд ки донишҳои кона доранд. барои ҳамин имрӯз аксарияти донишмандон, олимон ташаккул ё ин ки таҷдиди мафкураи миллиро, яъне бозбинии мафкураи миллиро дар асоси консепсия ё ин ки барномаҳои мушаххаси созмондодашуда ҷонибдорӣ мекунанд. яъне мафкураи миллӣ, андешае ки мо имрӯз бояд бо ин андешаи худро муаррифӣ кунем, давлату миллатро пуштибонӣ кунем, ин бояд дар асоси низоми муайян ташаккул ёбад, ба вуҷуд биёяд ва муаррифӣ шавад. хуб, дар замони соҳибистиқлолӣ дар самти ташаббусҳо ё ки дар мавзӯи ташаббусҳои пешвои миллат суҳбат кардед, дар замони соҳибистиқлолӣ махсусан бо ташаббуси пешвои миллат чандин китобҳое тарҷума шуданд, бозгардон шуданд, ба хати имрӯза манзур шуданд, пешкаши мардум гардиданд ки онҳо воқеан дар саводнок кардани мардум ва дар муаррифии тамаддуни тоҷикон нақши бисёр барҷо бозиданд. ва ҳамзамон таҷлил ё ин ки ҷашнгирии чеҳраҳои илму адаб, чеҳраҳои намоёни илму адаб. пешвои миллат ташаббусҳое ки гирифтанд ва охирон ташаббусҳое ки пешвои миллат амалӣ карданд, ин ба ҳар як хонаи тоҷик тақдим намудани китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров аст. ва дар паём аз 28 декабри соли 2023 дастур доданд ба ниҳодҳои масъул ки шоҳномаро ҳамин гуна чоп кунанд ва ба мардум тақдим кунанд, ба ҳар як хонаи тоҷик нури шоҳнома роҳ ёбад. чун масъала ё ин ки
غایه اساسی ماده اساسی اگر گوییم شاهنامه این خرد است، همون زمان ما موفق میشیم که خرد ما به کار آید. نور همین انسان بودن ما تجلی شود، روشنی باشد هستی ما را، راه ما را. از نگاه شما همین تشبس ها را همچون سیاست شناس برای ساختن هم ایمیج سیاسی دولت در عرصه بین المللی، هم ایمیجی یا این چهره فرهنگی، چهره مدنی ملت در سطح بین المللی چگونه ارزیابی میکنید همچون سیاست و چگونه دیدن میخواهید یا اینکه میبینید؟ سلامت باشید. بسیار مسئله جدی رو برداشتید، بسیار مسئله خوب رو، موضوع خوب رو یادآوری کردید. سرور دولت حامی فرهنگ ملی است، حامی حمایتگری تمدن تاجیک است، حمایتگری خاطره تاریخی است. در احیای خاطره تاریخی، در احیای فرهنگ ملی کارنمایی هایی که پرزیدنت محترم دارند، اگر از سحر تا شام صحبت کنیم تمام نمیشوند، خیلی زیاد هستند. اما گپ سری چی میرد؟ این چیزی که حاضر یادآوری کردید، ترجمه شاه اثرها، اثرهای بی‌زوالی که از جانب فرزندان شهرتمند ملت تاجیک ایجاد شدند، با زبان‌های گوناگون ترجمه و پهن کردن به خاطر معرفی این شخصیت‌ها. البته این به خاطر چی است؟ به خاطر احیای خاطره تاریخی است. من یک چیز رو اینجا میگم، البته این گپ هم گپ ارسطو است و واقعیت است. ارسطو میگه که تاریخ سرچشمه افتخار است نه تقلید. ببینید، سرچشمه افتخار است نه تقلید. این کارهایی که سرور دولت کرده ایستادند به خاطر بیدار نبودن افتخار ملی ساکنان کشور است. باید ما افتخارمند از آن باشیم که در گذشته دور، نزدیک نه، در گذشته دور، هزار ساله ها قبل، پیش از میلاد، شخصیت های این سرزمین شخصیت های رو با وجود آورده است که در رشد تمدن بشری سهمی بی‌نظیر گذاشتند، در حل پرابلم های بشریت سهم گذاری کردند، صاحب خط بودند، صاحب علم بودند، صاحب کتاب بودند، نه تنها سهم گذاری کردند بودند، بلکه تمدن آفر بودند، بله دولت داری بودند و غیره و هاکذا. این چیز بسیار مهم است. و ببینید من همین تجلیل 115 سالگی علامه باباجان غفورов با همه عائله ها تقسیم نمودن کتاب استاد باباجان غفورов، کتاب تاجیکان، و من باز اقدام نو باز در آینده تقدیم نمودن کتاب شاهنامه ابوالقاسم حکیم ابوالقاسم فردوسی و ده ها کتاب های اثرهای دیگری بی‌زوالی که بودند، اینا همشون به خاطر شناسانیدن ملت با تاریخ خودی همین ملت که چقدر بای است، چقدر فرهنگی بود، چقدر صاحب تمدن بود. یعنی صاحب تمدن بودن ملت تاجیک این گپی خشک و خالی نیست، این گپی بافته نیست، این خودسازی نیست، این چیزی بوده است که ما میخواهیم همه را چیکار کنیم؟ شناسانیم. اول ما باید خودمون شناسیم. وقتی که ما خودمون شناختن میتوانیم ملت رو، چگونه ملت های دیگر ما رو شناسد؟ اینجا پارادوکس پیدا میشه، یعنی ضد و نقیض پیدا میشه. برای همین پرزیدنت مملکت هم درک کردن که اگر چنده که معرفی تاجیکستان و ملت تاجیک در عرصه بین المللی برای رشد ماده کشور مساعدت کند، منفعت آور باشد، تا آن زمانی که ملت خودش ملت رو نشناسد، گذشته خود رو نشناسد، ملت رو معرفی کردن کمی مشکل است در عرصه بین المللی. زیرا ملت رو ملت معرفی میکند. سرور دولت آن کارهایی را که توانست کرد و کرده ایستاده است. اما ببینید باز با سبب این ناآگاهی، با سبب در جهالت خرافات ماندن بعضی جوانان، باز به همین ایمیجی بین المللی ملت علیه تاثیر منفی رسانیده ایستادند توسط شامل شوی یا شامل شدن به حزب و حرکت‌های افراطگرایی. این یک طرفی مسئله است که سرور دولت میخواهد که چیکار کند؟ خاطره تاریخی رو احیا کند، حفظ کند و ملت رو با اصل خودش، با گذشته خودش آشنا سازد و برای حفظ همین ارزش، همین تاریخ، همین فرهنگ، همین تمدن ملت رو روانه سازد. میدونید بسیار یک کاری عظیم است، بسیار یک کاری بزرگ است که نه هر سیاستمدار میتواند این کارها را چیکار کند؟ پیاده سازد. این یک طرفی مسئله. طرف دیگری مسئله، پیشوای معظم ملت نه تنها یک سیاستمدار، همچون یک سروری صاحب خرد و همچون یک سروری موفق هستند در امور اداره دولت و در امور کارهای خارجی و بین المللی، بلکه یک سروری فرهنگی هستند. کم است این سرورانی که فرهنگی باشند. فرهنگی به کدام خاطر؟ با اون خاطری که ببینید
ҳамин сарвари давлат мехоҳад ки он чизе ки дар гузашта миллати тоҷик дошт, яъне миллати тоҷик китобдор буду китобхон буд. ҳамин расми китобе ки дар нишони давлатӣ монда шудааст, ин нишон аз он аст ки дар гузашта миллати тоҷик китобдор буду китобхон буд ва аз ҳамин асли худаш миллат дур нашавад. ва ин қадар корҳое ки барои хондани китоб, барои бедор кардани завқу шавқи ҷавонон ба китобхонӣ, барои рӯовардани ҷавонону ҷомеа ба илмомӯзӣ, донишомӯзӣ ташаббус нишон дода истодааст, иқдом пеш гирифта истодааст. ҳамаш ба он хотир аст ки дар асли мо китобхон буд. гӯем ки аҷдодони мо китобдор буданд, соҳиб маърифат буданд, олим буданд. аз ҳамин хотир ин эҳёи фарҳанг ва инқилоби фарҳангӣ ҳам ҳаст гӯем мешавад. ҳамин рӯовардан ба таърих, омӯхтани таърих имкон медиҳад ки мо чӣ гӯем ҳамин таърихи пурғановати худро ва ҳар он чизе ки ба миллат мансуб аст онҳоро шиносем ва аз ҳамин ҷо ифтихор намоем. ба ҳамин хотир касе ки агар таърихро наомӯзад ва ифтихор карда наметавонад, бахусус таърихи худашро. ва албатта мо таърихро наметавонем ки барои таъмини рушду инкишоф истифода барем, чун таърих ин пеш аз ҳама чи аст, ин маҷмӯи саҳву хатоҳое ҳаст ки аз ҷониби сиёсатмадорону арбобону ходимони дину дигарҳо сар задаанду ба амал омад. мо таърихро омӯхта корнамоиҳоро ҳамчун арзиш қабул карда бояд ҳифз намоем дар хотираи таърихии миллат, ҳамчун сарчашмаи ифтихор ва тарбияи ифтихори миллии ҷавонон ва хатоҳоро кӯшиш кунем ки такрор нашаванд, аз онҳо дарс омӯзем. аммо барои таъмини рушду инкишофи соҳаҳои гуногуни ҷомеа илмҳои замони муосир дар кор аст ки ба омӯзишу ба аз худ кардани ин илмҳо бояд ки чӣ кор кунем, камари ҳиммат бандем. барои ҳамин ман фикр мекунам ки шароитҳои хеле зиёд барои илмомӯзӣ, барои аз бар кардани донишҳои замонавӣ ба вуҷуд оварда шудааст. бо шарофати гуфтам ки сиёсати фарҳангии пешвои миллат ки худ фарҳангӣ ҳастанд, ба илму дониш бисёр ҳам таваҷҷӯҳ доранд, завқ доранд ва мехоҳанд ки миллат чунин бошад. ин қадар китобхонаҳои зиёд сохта шудаанд, ин қадар ташаббусҳои созандаи худи олимон ҳам дастгирӣ меёбанд аз тарафи сарварда. ин қадар озмунҳо баргузор карда мешавад, ин қадар чорабиниҳои фарҳангӣ баргузор мешавад, чунки ин таҳдиду хатарҳое ки сарвари давлат дар мулоқоташон ёдоварӣ карданд, албатта аз ҷаҳолат аст, аз бесаводӣ аст, аз кӯҳнашавии дониш аст, аз хурофотпарастӣ аст ки мо сари ин масъала фикр карда бояд ки дар заминаи консепсияҳои нави таълиму тарбия, дар заминаи роҳу усулҳои нави таълиму тарбия ин масъалаҳоро матраҳ карда ба масъалаи мафкурасозӣ, чӣ гунае ки сарвари давлат ҳам ишора карда, бояд назари дигар, муносибати дигар, дидгоҳи дигар дошта бошем, то ки имрӯз мафкураи ҷавононро аз ҳуҷумҳои ҳамин гуна тахрибӣ, ҳуҷумҳои идеологӣ, психологӣ, иттилооти, фарҳангӣ ҳифз карда тавонем ва ин мафкураи ҳифзшуда, ҳимояшуда барои бақои давлату миллат ҳамчун пойсутун, ҳамчун пойдевор хизмат карда тавонад. ташаккури зиёд. пешвои миллат барои миллатро ба худи миллат муаррифӣ кардан, ташаббусҳои бесобиқа гирифтан, беназир гирифтан, воқеан студанӣ ҳастанд. ҳар касе ки дур монд аз асли хиш боз ҷӯяд рӯзгори васли хиш, ё ки дар дигар ҷо изҳор медоранд, ниёгони мо таъкид мекунанд ки донӣ ки киву аз куҷо омадаӣ, аз баҳри чиву аз чаро омадаӣ, гар бишносӣ ба асли худ боз расӣ, варна чу баҳоим ба чаро омадаӣ. ҳамонҳое ки фирефтаи найрангбозиҳо мешаванд, дар ҷаҳолат дода шуданд, ҳамин мисраи охир ба ҳамонҳо тааллуқ дорад, варна чу баҳоим ба чаро омадаӣ. вақте ки меоиву хиради худро истифода намекунӣ ва ҳамеша дунболи манфиатҳо мешавӣ, худхоҳӣ мекунӣ, воқеан ҳамин мисра айнияти худро нишон медиҳад ё ин ки возеҳ мекунад. хуб, дар бораи он суҳбат кардем ки вақте ки як инсон аз ҷаҳолат, аз гумроҳӣ шомили ҳаракатҳои тунху мешавад, иртиҷоӣ мешавад, пеш аз ҳама ба ҳаёти худи ӯ таҳдид мекунад. чун дар заминаи донишҳои кӯҳна беасос гаравиш пайдо мекунад, изҳор шуд. гапсари он аст ки пешвои миллат доим таъкид мекунанд, се мафҳуми бисёр зебо доранд пешвои миллат.
хидмати аҳлона ба халқу диёр, бедории миллӣ, зиракии сиёсӣ ва мавқеъгирии усулӣ. як шахс метавонад ки шояд як нафаре ки як кишоварзи оддӣ аст, иродаи устувор дорад, дода намешавад, фирифта намешавад. яъне манзурам чи аст, аз иродаи худи мо ҳам вобастагии қавӣ дорад, вобастагии баланд дорад. ба ҳамин хотир бисёр хуб аст ки ҷавонони мо, ҷомеаи мо дар маҷмӯъ бо басирати баланд, бо иродаи устувор, бо фаҳмишҳои баланд, бо ҷавонбинии васеъи имрӯза ба талаботи замон муосир ҳамин таъкидҳои пешвои миллатро дарк кунем, дар фаъолияти рӯзмарраи худ корбаст намоем ва ҳамон гуна ки пешвои миллат мегӯянд, шукронаи ҳамин давлати обод кунем, истиқлолият кунем, рушд кунем ва фарзандони худро дар ҳамин рӯҳия тарбия кунем, то ин ки ин давлати ободе ки имрӯз дорем ба ояндагон боқӣ монад, ояндагон аз имрӯзи мо тавре ки пешвои миллат таъкид мекунанд ифтихор карда тавонанд, чуноне ки мо имрӯз ифтихор мекунем ва умед аст ки ҳамин тавр ҳам мешавад. ҳама ин шароитҳое ки фароҳам оварда шудааст, махсусан насли ҷавони мо ки насли фаъол ҳастанд ва қишри осебпазир ҳам ҳастанд, самаранок истифода мебаранд ва дар рушди Тоҷикистони соҳиби истиқлол дасти созанда, саҳми арзандаи худро мегузоранд, нишон медиҳанд. барои суҳбат ташаккури зиёд. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо Хоҷа Мурод Сафарализода, номзади илми сиёсӣ, декани факултети фалсафаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, дар ҳошияи мулоқоти пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо намояндагони аҳли ҷомеа, фаъолон ва ходимони дин. суҳбати мо дар ин ҷо ба поён мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон идома доранд.